салом алейкум дӯстони азиз, мо дар ҳукумати шаҳри Истарафшан ҳастем. чӣ ки дида истодем дар назди Исмоили Сомонӣ гуфтан 200 метр поён чӣ аст? боғ аст. ҳозир мерем боғи Исфарара сиёмка мекунем, норбардорӣ мекунем, баъдан далши мерем. Банки Эсхата далши мегзарем ба қаҳвахонаи Исфара. Ана дӯстони азиз, ана инҷа райони Исфара аст, шаҳри Исфара аст. Берем далши. дӯстони азиз, ана Исфара, қаҳвахонаи Исфара, сехи қаннодӣ мегзарем, мерем ба дарини район шаҳр. Банки Эсхата поёнтар мерем, поёнтар рафтан ки парк аст. дар ҳақиқат вақти мо омон дидем ки онҷода парк аст. мағлубаи 24 соата, банкомат 24 соат аст. Исфара. Истарафшан аҷа дур аст. Қанша дур аст? Хеле дур аст. Deixa-me aqui ver, amém. Já casma. Olha. Era por X.
Ассалому алейкум дӯстони азиз, бародармон хай ҳамҷа як бародар ҷанҷа кор мекардааст. Мо дар ҳар ҷое ки бошем серавно як мепурсем ки дар омадани осоишгоҳ иҷозат ҳаст, мегӯям ки 100% иҷозат аст, аммо наворбардорӣ иҷозат ҳаст. Пурсидан иҷозат гирифтем, наворбардорӣ иҷозат аст, ба хотире ки мо бародаро ин наворҳоро ҳамчун сайёҳ гуфта мегирем ва пешкаши кули мардум мекунем ки дар осоишгоҳи Зумрат дар шаҳри Исфара ана чунин осоишгоҳ ҳаст, осоишгоҳи Зумрат, ва ин ҳам илмӣ мешавад, ҳам туристически мешавад, ба мардум як фоида меорад ки дар ҳақиқат чунин ҷойҳои зебо, ҷойҳои истироҳатӣ будааст. ана мебиёнд баъзе одамо меянд дар инҷа истироҳат мекунанд. ана мо мегузарем ба наворбардорӣ. ин наворҳои мо метавонад ба мардум фоида биёрад иншоаллоҳ, на ин ки залал. ана мо барои конфликт кардан наворбардорӣ мекунем. Наворбардорӣ мекунем барои ан ки тоҷикистони мо зебо озода аст. хел манзил дорад, ҷой дорад, ҷои истироҳатӣ дорад, оби шамбарӣ дорад. бародаро бо дар тараф як доми дига сохта истодам. Набудаши баъдан ҷое ки одамо нишастаам, онҷоро наворбардорӣ намекунем, ба хотире ки намехоҳем ки як хел одамое ки истироҳат карда истанд ба онҳо халал расонем. танҳо наворбардорӣ мекунем ба хотири оне ки дӯстони азиз тавонанд ба инҷо омада каме якам бошад истироҳат кунанд. мерем дӯстони азиз ба ин тараф. осоишгоҳ хеле калон аст, барои мо шумо хеле ҷои истироҳатӣ аст, яъне аз хориҷи кишвар вақте ки шумо меед дар чунин истироҳат ҷойҳо истироҳат кунем, бениҳоят хуб мешавад. боз метавонед баъд аз истироҳат кардан боз гашта рафтантон. мана бародарони азиз фикршон дестем. ана мо ба ин осоишгоҳ шаҳри Исфара иҷозат гирифтем, то ки дароем наворбардорӣ кунем ва нафароне пешкаш мекунем ки камтарак ақлу фаросати ҷаҳонбинӣ, диниву дунявӣ дорад ва чунин ҷойҳоро меписандад. на ин ки ҳеҷ чиза намефаҳмам, боз суханҳои қабеҳ менависам. хай мо парвои суханҳои қабеҳ надорем дӯстони азиз, фақат танҳо тамошо кунед осоишгоҳ, ҷойҳои зебо, ҷойҳои хуби тоҷикистон, ҷои дамгирӣ. мана бинои 4 аст осоишгоҳ. дар ин ҷо одамо бисёр ҳастанд, як ҷои стол дорад, ҷои дамгирӣ. ҳоли 4 бино мерем, баъдан мегардем мием соношем ба хуҷанд мерем. салому алейкум. дам гирифтесен? о ёд кардам, я гуфтам сёнка кунам. ёд кардам инҷара. якум баром амҷора ҷона. ана дар ҳақиқат тоҷикистонро ёд кардам. наворбардорӣ карда истам ки вақте ки мо мерем берун аз хориҷи кишвар тамошо мекунем ҷойҳои зебои тоҷикистона. ина дӯстони азиз бинои 4. марҳабо мардуми тоҷикистон ва ин сарзамин. дӯстони азиз осоишгоҳи Зумрат. мана бародаро осоишгоҳи Зумрата то охирша наворбардорӣ мекунам дар ҳамин камера. ба Екатеринбурга ки рафтам
мепартомуш бояд тамошо кунем то чуна сабр кунем. Дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. осоишгоҳи макетча. Салом алейкум. Зумрат. истироҳатгоҳи Зумрат ба чунин биноҳо тақсим шудааст, ки мо рафтем боло, чӣ хеле ки шумо дидем, то бинои 4 мо рафтем, наворбардорӣ кардем, ба шумо нишон додем. Аммо истироҳатгоҳи Зумрат бениҳоят калон аст, территория бисёрро гирифтааст дар ин ҷо ва одамашам хеле бисёр аст ва дарунаш хеле тоза. дар ҳақиқат дар тозагиш ман мехостам ки баҳо монам. Ман боварӣ надоштам ки ба инҷа биём, ин қадар инҷо хушрӯ зебо аст ки маро метавонад қонеъ гардонад. Аммо ҳозир фасли баҳор ки аст, одамо камтар ҳастанд, одама кам дида мешавад дар ин ҷо. дар поён бошад столове аст, столове ошхона дорад. наҷа вақте ки шумо омадем баромадан рафтем, ба шумо мегӯям роҳи сафед. дӯстони азиз, ба ҳамин хотир мо ҳам ба шумо мегӯем ки худоон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва биёем бародаро дар чунин. салому алейкум. ва алейкум ассалом. ана дар чунин ҷойҳо биёен истироҳат кунем. дӯстони азиз, пешниҳоди мо барои шумо ҳамин аст ки сеҳатӣ, саломатӣ бойгари давлат аст. акнун меравем дӯстон ба тарафи бозорш. мерем савор шуда боз бармегардем ба шаҳри Исфара, ба маркази Исфара. баъдан дӯстони азиз, баъд аз баргаштамон раҳкӣ мешавем ба тарафи Хуҷанд. Хуҷанда мерем ва пуррагӣ наворбардорӣ мекунем иншоаллоҳ ва пешкаш шумо хоҳем кард. зираштаи Исфара тамошо кунем. дӯстон, навори мо давом дорад. худо ҳаматонро нигаҳбон бошад.